таваҷҷуҳ, дастгирӣ ва шароиту имконияти муосир ки аз ҷониби роҳбарияти олии мамлакат фароҳам оварда шуд, дар кӯтоҳтарин муддат рушди бемайлони соҳаи телевизион ва радиои тоҷикро таъмин ва фазои иттилоотии мамлакатро боэътимоду комилтар намуд. дар расми ифтитоҳи телевизиони илм ва табиат муовини Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Сатториён, роҳбарияти Кумитаи телевизион ва радио, Вазорати маориф ва илм, Академияи миллии илмҳо ва дигар ниҳодҳои давлатӣ иштирок намуда бо пахши тугмаи рамзӣ расман ба фаъолияти ин шабакаи телевизионӣ оғоз бахшиданд. телевизиони илм ва табиат бо технологияи пешрафта муҷаҳҳаз гардонда шуда, барномаҳои он бо дақиқияти баланд, яъне дар формати HD пахш карда мешаванд. ёдовар мешавем ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни вохӯрӣ бо олимони мамлакат 18 марти соли 2020 ба роҳбарияти Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон супориш дода буданд ки шабакаи нави телевизиониро бо номи илм ва табиат таъсис диҳанд ва дар ин шабака таълими фанҳои табиӣ, дақиқ, риёзӣ, техникӣ ва технологиро ба роҳ монда бо ин мақсад омӯзгорони ботаҷриба ва донишмандони соҳаро ҷалб намояд ва дар барномаҳои ҳаррӯзаи ин шабака дастовардҳои илми ватанию ҷаҳонӣ ва ихтирооти инноватсиониро муаррифӣ созад. дар ин замина Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 августи соли 2020 дар бораи таъсиси муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат қарор қабул намуд ки тибқи он оиннома ва сохтори муассисаи мазкур тасдиқ карда шуд. тибқи иттилоъ дар телевизиони илм ва табиат қариб 90 воҳиди корӣ таъсис дода шудааст. дар шабакаи нави телевизионӣ хабару гузоришҳо ва барномаҳо бо забонҳои тоҷикӣ ва хориҷӣ 24 соат дар як шабонарӯз пахш карда мешаванд. ба фаъолият оғоз намудани шабакаи нави телевизионӣ барои ҷалб намудани олимон, донишмандон ба телевизион ва дар амри ба мардум расонидан ва оммавӣ намудани илм ва дастовардҳои илмӣ хизмати арзандае хоҳад намуд. 20 солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ эълон шудааст. таваҷҷӯҳи асосии шабакаи навтаъсис ба инъикоси ин илмҳо равона карда мешавад ва мо боварӣ комил дорем ки барои боло бурдани тафаккури илмии мардум, барои тақвият бахшидани тафаккури техникии мардум ва ҳамчунин барои бо дастовардҳои илму техника ошно намудани бинандагон шабакаи навтаъсис хидмат хоҳад намуд. дар телевизиони илм ва табиат хабару гузориш ва барномаҳо оид ба дастоварду муваффақиятҳои илмии олимон дар бахшҳои гуногун аз ҷумла ихтироъкории олимони ҷавон, олами ҳайвоноту наботот, манзараҳои дилфиреб ва кӯҳҳои осмонбуси Тоҷикистон омода карда шуда манзури бинандагон гардонда мешавад. ҳамчунин бо назардошти саривақт огоҳ кардани аҳолӣ аз дастоварду навгониҳои илми тоҷик, татбиқи дастовардҳои илмӣ дар истеҳсолот ва ҷорӣ кардани таҷрибаҳои инноватсионӣ дар корхонаву ширкатҳои саноативу истеҳсолӣ ки муҳаррики асосии рушди илм мебошанд, барномаҳо ва хабару гузоришҳо пешниҳод мегардад. пас аз ифтитоҳ кардани телевизиони илм ва табиат, муовини Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Сатториён дар ҳузури кормандони телевизион ва радио баромад кард таъкид кард ки бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар соҳаи телевизион ва радио таҳаввулоти ҷиддӣ ба вуҷуд омада, шабакаҳои нави телевизион ва радиои давлативу хусусӣ пай ҳам таъсис дода шуданд ва барои рушди телевизион ва радиои ватанӣ заминаи мусоид фароҳам оварда шуд. ман фикр мекунам як дастури созанда, дурандешона ва хиратмандонаи пешвои муаззами миллат аст дар роҳи амалисозии 20 солаи рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ амалӣ гардид ва шабакаи илм ва табиат таъсис ёфт. ин шабака метавонад дар рушди тафаккури техникӣ, дар бевосита тавсеаи ҷаҳонбинии илмӣ дар ҷомеаи тоҷикистонӣ, дар мавриди татбиқи ин ба истеҳсолот, дар мавриди шинохти чеҳраҳои адабию фарҳангӣ ва сиёсии кишвар, дар тарғибу ташвиқи донишҳои техникӣ
тарғибу ташвиқи навоварӣ, ихтироъкорӣ дар байни тамоми табақаҳои кишвар саҳми арзанда мегузорад. яке аз роҳнамоиҳои асосӣ барои кормандони муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат мебошад. саҳми шабакаи мазкур дар доираи ин иқдоми наҷиби сарвари давлат дар рушди тафаккури техникӣ ва тавсияи ҷаҳонбинии илмии ҷомеа ниҳоят назаррас хоҳад буд. аз ин пас муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат дар қатори дигар шабакаҳои телевизионӣ дар таъмини рушди соҳа, тарғиби дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакат, баланд бардоштани сатҳи худшиносию худогоҳии шаҳрвандон, ҳифзи арзишҳои миллӣ, таҳкими сулҳу субот, ваҳдату ягонагӣ ва истиқлоли давлатӣ саҳми муносиб хоҳад гузошт. нуриддини Қурбон, Баҳодури Истам барои барномаи ахбор.